Соли нав муборак. Бачаҳо ино бизнеси мо нав сар шуд. Пеш аз соли нав мухаввай набуд. Коз вай бизнеси мо соз шудеса. Пеш аз соли нав дар як рӯз 100 сум кор мекардем. Ҳозир 500, 400, 300 сум. Шумо ки мебинед имрӯз ки боду ҳаво ҳам нағз аст. Дина ки ҷош соли нава ҷашн гирифтанд, дина мардум бисёр буд. Дина бигем хулиганон ҳам бисёр буд. Барои чӣ ки дина ҳам ҳаво хунуки бад буд. Имрӯз ки ҳама тамошо омадан, ҳам погода нормальная, хай. Хай ҳама имрӯз ба тамошо омадан. Хай бародаро, ҳамин 3-4 соат дидгам местам, зачо дору мерам зачо сипарӣ. Ай ҳисобе ки бобои барфӣ сераи охирон шавад, яхҳо об мешавад, дигар тамом. Бо худо ки бизнес мо бо ҳам хеле як моҳ дигар давом кунад. Ҳама ҳам тамошобинонро ба ин рӯзи соли нав табрик мегӯм. Худованд ранги ҳамин ришм сафедтон кунад шумо роҳтона. Hoşma.